کس شد گدا کس شد اختر کس شد پادشاه 7 کشور کس برابر به خاکستر کسی را داد سلطانه کس برابر. мавзун ғафурзода порчаи сурудҳоеро замзама дорад ки барои имтиҳонҳои дохилшавӣ ба консерваторияи миллӣ омода мекард. ин сокини 24-солаи душанбе соли гузашта коллеҷи санъатро хатм кардааст. орзу дорад таҳсилашро дар консерватория идома диҳад. мегӯяд раҳбари ин муассисаи таълимӣ ӯро ба имтиҳонҳои вуруд иҷозат надод. ман дар ҳамин ҳайрон мондам ки барои чӣ мо 4 сол дар коллеҷи санъати ба номи устод аҳмад бобоқул таҳсил карда нахуд хабаре аз мусиқӣ надошта бошем, ягон гард овозе ҳам надошта бошем. чаро ки аз кӯча синфи 11 қабул кардаам, баъди синфи 11 овоз доштааст, мо надоштаем. ба қавли ин ҷавони маҳрум аз нерӯи биноӣ, раҳбари консерватория гуфтааст, ин муассиса барои афроди нобино омӯзгор надорад. мавзун мегӯяд ҳамчун як фарди комилҳуқуқ аз ҳаққаш дифоъ мекунад. ба ин хотир аз болои раҳбари консерватория ба додситонӣ шикоят бурдааст. аз ин пештар аз вазири фарҳанг кӯмак хоста буд. роҳхати вазорати фарҳанг ба номи ман ё ин ки намояндаи вазирро роҳбалади худ гирифта омадам, ин суханони вазорат ҳам ягон таъсир надошт ба фикри муаллима дар ин ҷо. барои ҳамин ман шикоят ба прокуратураи генералӣ бурдам. вақте ки муаллима ба ман як-ду сухани нодуруст гуфтанд, мақсади асосии он кас овоз доштан надоштани ман нест. ин ҳамин хел мегӯянд дар дигарон, лекин он кас намехоҳанд ки шахсҳои маъюб дар ҳамин ҷо таҳсил кунад, чунки инро худашон гуфтанд, ба ман гуфтанд. аммо раҳбарияти консерваторияи миллӣ ин иддаоро рад мекунанд. фароғат азизӣ, ректори ин муассиса, дар як суҳбати бидуни видео гуфт, комиссияи қабул маҳорати овозхонии ин ҷавонро ғайри қобили қабул донистааст. мавзун ҳанӯз аз хурдсолӣ аз модар ятим монда чашмони нобино дорад. дар тоҷикистон беш аз 31 000 маъюб сабти ном шуданд ва аксарияти онҳо муҳтоҷ маҳсуб мешаванд. ин аз аввалин намунаҳои додхоҳии як ҷавони нобино барои ҳимоя аз ҳуқуқаш барои таҳсил дар тоҷикистон аст ки расонаӣ мешавад. файзи ҷавони ҳазор сабзаву гулҳо қатор мерасад аз ҳар тараф савти хушиёр ёр. файзи ҷавони ҳазор сабзаву гулҳо